бишнав аз най чун ҳикоят мекунад ва аз ҷудогиҳо шикоят мекунад. дуруд ба шумо. вақте худро дариғ намедоред, суханҳои соддаи моро гӯш мекунед, чун бисёр содда ҳастанд, чун илме надорем ки аз рӯи илм гап бизанем ё чизи дигар. бисёр хушҳол ҳастем ки таваҷҷӯҳ доред ва нуқта ҳам бошад гӯш мекунед. бисёриҳо мегӯянд ки эй ту бояд ин гап занӣ, ту бояд дар бораи ту афсона нахонӣ, ҳар чӣ ки аст. устод мегуфт беҳтарин амал онест ки кам бошаду дур бошад. яъне ки ҳамон амале ки камак фоида берасад, аммо тӯлонӣ бошад, на оне ки якбора. фаҳмидед? барои ҳамин ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз атрофи чӣ суҳбат мекунем? гуфти бештар мардум мегӯяд ки хай ман гуноҳ кардам, ман фалон кори ношоям кардам. қадами задагӣ як корро мекунем. қадами задагӣ. пас чӣ бояд кард? меги чӣ кор кунем? ҳеҷ кор. парвардигор он қадар меҳрубон аст ки муҳлат медиҳад. ҳар коре ки мекунем, ҳар кори зишт муҳлат медиҳад ки то ки тавба кунӣ, аз фикрат бигарде. ва кист одаме ки гуноҳ надорад? кист? як порчаи шеърӣ аст ку дар миёни дарё мегӯяд бастаи доимо аз хотира меброяд. боз мегӯӣ ки ҳушёр бош, доман тар накун, дар рӯи об ҳастем. барои ин ҳар паҳлӯ бисёр корҳои зишт аст ва мо бояд эҳтиёт кунем. вақте ки мепурсанд ки ҳар инсоне ки бисёр бақувват аст, бисёр қавӣ аст, ӯро чӣ гуна мешиканӣ? бага ӯро бо духтар мешиканем. тамоми империяву чиҳои бузургҳоро бо духтар шикастанд. дохилашон духтар ворид карданд ва бо ҳар макру бо ҳар чиз байношон ё қиссаи барсисҳои обид ё дигар. бештар нафарон ҳастанд, арақ наменӯшанд, ягон кор намекунанд, бисёр хайр мекунанд, одами пок ҳастанд, намоз мехонанд, аммо як нозукӣ доранд ки духтар мешиканад онҳоро. духтар яъне ки аз духтар худдорӣ карда наметавонанд, чун иблис худаш ваъда кард ки гуфт ки инҳоро ман бо духтар мешиканам. якум дараҷа ҳамин аст. бо духтар мешиканад чон инсони пок аст, ҳама чизаш 100% аст, аммо бо духтар мешиканадаш. ба гуфт дуюм чӣ кор мекунӣ? пас аз оне ки ба духтар шикаст, баъд касе пайдо шавад бигӯядаш ки дӯстам, ё ки сода карда фаҳмонем эй ҳоҷӣ, ё ки эй фалоне. ҳамин кор баъд мега аввалин ҷавоб пешакӣ гуфт ту кӣ? ту падари ту кӣ буд? ё ҳар баҳонае ки ту кӣ будиву кӣ шудӣ бо гап мезанӣ? ё бута ман намедонам. ҳар гуна ана ҳамин гуна ҷавобҳо меояд. агар ҳамин гуна ҷавобҳо ояд, пас дӯстонам, бародаронам, худро бикашед, камеам бошад. бовар кунед, духтар бисёр нозук аст. аз таҷриба мегӯем, чун як замон мо ҳам дар аҳли санамо як бора ин гуна дар роҳи вай нашудем ки мардумро сухан мекунем, мардум гӯш мекунад, баъдан фикр мекунад ки ин қадар баодоб бошад, ин бачаи шухтарин шояд ман бошам, ё ин иқрор шудан аз мардӣ аст. иқрор шудан аз мардӣ аст. шояд ман намедонам чанд қадар инсони бад аст, ман шояд аз онҳо боз худамро бадтар ҳис кунам, боз аз онҳо поён ҳис кунам. худо шоҳид аст. ҳар дағал ҳам фаҳмонӣ, ҳар гӯхӯрие набуд кардем он вадем то имрӯз. ва ягона чизе ҳаст ки атрофмон ҳар чизҳое ҳаст ки баъдан ҳолатҳо ҳаст, барои чи доимо қиссаи барсисҳои обидро ба ёд меорем. инсонро аз контрол меброяд. инсон аз контрол меброяд. ягона чизе ки гуфте мешиканад духтар аст. чандин бор моро ҳам
барои ҳамун аввалан дар ҳаққи якдигар дуо кунем ки аз ин чиз каме ҳам бошад дур бимонем, чун ягонаи нафсоният ҳаст ки як ҳолатҳое дорад ки як дӯст дошта мегуфт охир ман Юсуф нестам худдорӣ кунам. барои ҳамин баъзан атрофу бениҳоят зиёд аст. хусусан мо ин қадар роям қавӣ нест аст, бовар кунед шояд чӣ кадом бузургҳо шикаста нашуда, мо ки ҳастем, мо як пахол ҳастем назди онҳо. барои ҳамин аз ҳамин чиз дар ҳаққи якдигар дуо кунем ки камтар нигоҳ дорад, чунки бештар одамҳоро ман медонам, бештар инсонҳоро медонам, инсонҳои хуб ҳастанд, наменӯшанд, ягон кори зиш надоранд, намеозоранд, аммо яке мебинӣ ки духтар мешиканад. чун фаромӯш накунед, шайтон олим аст. дар 7 қабати замин ном дорад, дар 7 қабати замин як унвон, як ном дорад. як унвони ӯ басанда аст ки ҳамаро ба макри худ гирад, 6 тои дигараш як су гузорад. барои ҳамин дар ин бобат каме ҳам бошад бояд эҳтиёт кунед. ягона чизе ки инсонро дар ҳар сурат мекашад, дар ҳар сурат кӯмак мекунад, ёд аз марг аст. тамом, ёд аз марг аст. барои ё ки як маслиҳати дигар буд, гуфта наметавонам, хай якта ки нашуд. хулас ин як вақти муайян аст. бештар ки ҷавон ҳастанд, дил мехоҳад, дил ҳар чӣ мехоҳад. аммо дил ки хост, инсони ташна чи аст? ба ҳар баҳонаш ёфтан мегирӣ, як косаи об мегирӣ дар дастат, ҳар тавр бихоҳӣ контролаш мекунӣ. ба ин гап мо мабодо духтарҳоро ганда карданӣ нестем. бештар мардум дар ҳар сурат нодуруст мефаҳманд. як порчаи шеър аст, ҳар сухане мегӯем 4 паҳлӯ дорад, саросема нашавед. ҳофиз мегӯяд, гар шунавӣ сухани аҳли дил, магӯ ки хатост, суханшинос наи ҷони ман, хато инҷост. барои ин фақат ягона чизе буд ки моро шикаста буд, мо аз таҷрибаи худ гуфтаем, моро шикаста буд, дигарҳоро шикаста буд ки ҳамин гуна мешиканад. чизе ҳаст ки намедонам, тамоми як замони тамоми қувваро истифода мебаред, тамоми қувваро ҳамин чӣ корҳо накунам, мегӯй ки бас тавба, дигар ба духтаро нигоҳ намекунам. яке алё сухан бисёр аз дӯстон, аммо пеш аз ҳама дар ҳаққи мо дуо кунед. ба мо низ дуогӯи шумо ҳастем ки аз ҳамин чизҳо дур бишавем. айни ҷавонӣ аст, айни вай аст. худоҳофиз то фурсатҳои дигар. бисёр вақтҳои охир хаста ҳастем, барнома бениҳоят кам аст, чун кори мо аз чӣ вобаста аст? борҳо мегӯем, мо домуло нестем, мо фатвогар нестем. ягона чизе ки намедонам, парвардигор як сухангӯй додааст, сухан мегӯем, дигарро гӯш мекунад. яъне фақат рӯҳияи мардумро ба зиндагӣ гарм кардан аст. мардум бисёр хаста аст. баъдан як калимаи дигар аст ки ҳама мефаҳма, мотиватсия. дубора зинда компютер хаста мешавад, тоза мекунад, обновид мекунад, дубора боз барқарор мешавад. сухан ҳамин гуна қудрат дорад. як порчаро доимо мегуфтем, падару писар вақте кӯҳ мебуранд, хурдакак буд бачааш, гирья мекунад, хаста мешавад, мегӯяд падар маро рӯи китфонат гир, бардошта бар. падар хаста буд, намехост. баъд мегӯяд бачаам як шохчаеро мешиканад, медиҳад, ма ин аспчаи ту аст, чин. писарак дучанд қувва мегирад, чӯҳ давраи бачагӣ аст, чӯҳ гӯён кӯҳро мефармояд. сухан ҳам ҳамин гуна аст, ба инсон қувва медиҳад, дучанд ва тела ҳам медиҳад барои ҳар коре ки ҳаст шурӯъ карданаш.
худро эҳтиёт кунед. шуморо дӯст медорам. то суҳбатҳои оянда. вақтҳои охир фақат филмҳо навор гирифта истодем, филмҳои кӯтоҳ роликҳое ки хеле дида истодаи тарбиявӣ, фақат даст ба ҳамин задем. чун як замон барои тарбия Япония бисёр пули калон харҷ карда буд барои тарбияи ҷавонон. ба воситаи интернет буд, на телевизион, на чизи дигар. чун ҳама дар интернет буд. онҳо унҷо нараванд, ибодатгоҳ нараванд, ҳеҷ ҷо намераванд, намешунад. барои дар он ҳамин падарта ҳурмат кун, модарта ҳурмат кун, ин накун, ваята дӯст дор, ватанта ҳар чизҳое ки сабу ки мавзӯи рӯз аст, дуғи рӯз он чи мардум ниёз дорад, ҳамон чиҳоро дар зеҳнаш паҳн мекунем. аз садҳо 10 нафар ҳам ислоҳ шавад, барои мо бас аст аз садҳо 1 нафар ҳам ислоҳ шавад. бовар кунед, мо умедамонро намекунем, ба хотири 1 нафар кор мекунем. худоҳафиз.